Салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Инак рӯзи рафтани мо фаро расид. Мо назди аэропорти шаҳри Хуҷанда, ҳамин хел назди аэропорти Хуҷанда хушрӯ кардагӣ, ободу зебо кардагӣ ҳайкал, гулу гулзор. Не ки ман саросема барои ҳамин видеои ҳамин хел тез гирифтам, качестваш безеб. Уже регистратсия мо сар шудагӣ. ҳозир регистратсия мешад ва баъди 3 соат худо хоҳад мепарем. То баъди обеда расиянда мешим худо хоҳад. Марҳамат ба шумо, тамошои хуш. мо даруни аэропортанда ҳозир истодим пойда очиратамоя. Ҳама аз регистратсия гузаштост. Регистратсия уже сар шудагӣ. Ҳама бачаи майдадор, якта дута не сета чорта кӯдако ки омдаги одамо ва кӯдако ҳамаш гера кардост. ҳамин хел зиқ шуд ба фикрам. мана сумкаома габариташ калон буд, чунки дурнашанда адёлу болишту ҳам хел чизо ман гиромрафтосиям. барои ҳамин аэропортанда мана ин хел рӯшба пишивая плёнка аз ку мепечонанд, ҳамин хел печондам. якта сумкаи 20 сомон бапечонд, бо ҳамуна ду круг кард тамом. сеташ па 60 сомон гирифт. сали габариташ майда шуд. ман тарсидам ки просто намегирад сумката ва яш ҳаҷмаш калон гуфта, лекин келош ҳамин 20 кило. ана мехел мана самолёта бер. Ne hay manada. Yok. Yasmin. мо 1 соат изофа боз паридостим. вақти обед шуд. мо ва ҳамин хел наразви пасудава яктаи стакану яктаи бутерброд овардан. ҳама ва обиҷӯшу чой рехта биромдосиян. тайно гуфтам ки шакар биёритон, гуфтам шакар наовардан, чунки ман чоя бешакар намехӯрам. ҳатто шакарошон нест. вақте ки бутербродта дурнаша кушодам шок шудам. яктаи сиру, якта салёнаи огурцию бо манами хел дута калбаси майди бӯк кадаги. ай ман намедунам чӯ ин калбаса бӯк кадаги, просроченӣ шудаги намедунам. ахала майонезми кетчупми ягон чиз молидаги не. рӯшанги булочкаш сахт. мана Ясмин газида хӯрда натонист. кушода дурнаша яктаи сираша гирифт. на секундочку мо 12 000 сомон ба билет харидагӣ. 12 000 сомон. наход ҳамин хел обедян. ин рейси тоҷикӣ, рейси Somon Air. обедашон гаренди зӯр будааст. лекин билетошон аваям нархаш зӯртар. просто чизеш ба феълам омад. ҳамин хел обеда додана натян хуб мешавад. масалан нисф изофаи самолёт, бовар кунед кӯдако ҳозир ҳама кӯдако гирифта мехӯранд. ин калбасаи бӯкадаги ва отравление шуданошон мумкин, касал шуданошон мумкин. бо тимболи боду ҳавошон ар тоҷикистон россия меранд, дигар хел мешавад. лучши ҳамин бӯкадаги чиза додана натян ки халқ касал нашавад, лиш би гӯш намонадам. хайрат ки пешакӣ ман сумкам ба майдачуда гирифта будам. ҳамиҳоя гирон хӯрдим ва ман чӣ гуфтани ақаллан аз ҳамон 5,5-6 000 сомон як кас ба билет. аз ҳамин 10 сомонаша сарф мекардан ё 15 сомонаша максимум. одам нормални мехӯрд. инҷанда кӯдакои майда 3 соат 4 соат 5 соат аэропортанда пойда истод ҳама рейса. вақте ки мо рейси российский ки Москва паридим, а Москва Тошканба
рейси Ӯзбекистон ки паридим, гарячиш буд хӯрок, боз десерташ буд, боз бутербродаш буд. Чӣ напитка хоҳӣ, сок хоҳӣ, об, чой, чӣ ки хоҳӣ буд, то равғани зарду то кетчупу майонезу ҳамин халакош буд. Ман ҳамаша нишон додагӣ будам вайбе влогаманда. Боз болои ҳамин ба кӯдакова як пакети бозича додан, игрушкаю ҳамин хел чизош буд, қаламу дафтарош ва нархи билет аин билети тоҷикӣ 5 баробар 6 баробар арзонтар. Ана михел салом тамошобинон, хушомадед ба канали мо. Мо имрӯз якум рӯз Россиянда, Нижневартовсканда. Ясмин, Муроҷон. Привет гу. Мо куҷо омадем? Духтурба. Мо имрӯз аку боромдим ки вай кунем. Ниҳоят бачаҳои справкаша кунем. Дина шабонанда омадем, где-то соати 5-анда. Имрӯз манен соати 12-анда уже боромдем ки вай Садикба аз рӯзи душанбе равад гуфта ҳама документҳои тӯрӣ кунем. Манам берин ҳамин хел боронӣ, шаб борон набуд, яке ҳаво гирифтагӣ буд, сар хезим ҳамин хел борон бордагӣ. Рангурӯи инҷаҳо манам хел Тоҷикистон рангурӯш нағз буд, иҷа биём ҳамин хел чор набели бои худе. Хулас вайба телефон кардим, Садикба чо дар кор мо заграницанда будем, аз Тоҷикистон будем, кадом ва справкаҳо чӣ хел чиз дар кор гуфта пурсидем, чунки вай коронавирус ба анализ супурдан дар кор майдаҳоя шундаг будем. Баъд гуфтанд ки саскоп биёритон, гуфтанд боз амон педиатр справка ки сеҳат саломат кӯдак. Вай гуфтам ПЦР тест зарур не, чунки вамон ваянда ани шумо всё равно границанда гирифтагӣ гуфтан. Барои ҳамин Дина омдагӣ боштон имрӯз бо насупоритон гуфтан. Муроҷон ту чанати я чту молодец. Ма Акош? Акош? Ух ты! Ман тия дуташам гиронем, ти гуфтиям. تاجیکستان هر کجای رفتم از آغوش تو دامنم را من تکیدم ره به ره در هر قدم پای خود را ره به ره افشانده رفتم بر زمینت از زمینی کم زمینت گردی خاک کم نکردم پای خود را ره به ره افشانده رفتم بر زمینت از زمینی کم زمینت گردی خاک کم نکردم تاجیکستان میکنم شکری کبودی